ширкати дорвории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи россия ва берун аз россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. мавзӯи имрӯзаи мо боз дар бораи парвозҳо, яъне ки гуфтушунид байни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди барқарор кардани парвозҳои мунтазам гузашта шуд, вале мутаассифона дар ин гуфтушунид ҳоло ба мақсаде наомаданд ки мақсад ки рейсҳо кушода мешаванд ё ин ки не, ба ҳамин мақсад омадагӣ нестанд, вале як гуфтушуниде байни ду давлат гузашта шуд. ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем бародарони азиз. баъд монтажёрмон аму сурата аюда наброрӣ бигирмон ки иҷада ҳастанд баъзан нафарое ки боз анаму фикрои ноҷои худшона қайд мекунанд. ба ҳамин хотир мо аз иҷа пас ҳар чизеро ки таҳлил мекунем ба шумо мефаҳмонем. анамун мақсад наворша ё ки суратша дар экран мемонем ки хитон бибинед то аз кадом сайтҳои ва ки ира пешниҳод кардагиай. Тоҷикистону Русия барқарорсозии парвозҳои мунтазамро баррасӣ карданд. Барқарорсозии ҳаракати ҳавоӣ байни Русия ва Тоҷикистонро директори агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати Тоҷикистон Икром Субҳонзода ва роҳбари агентии федералии нақлиёти ҳавоии Русия Александр баррасӣ кард. хабар медиҳад хадамоти матбуотии ин ниҳоди Русия. ба иттилои манбаъ, мулоқоти онлайнии намояндагони мақомоти ҳавонамардони ҳар ду кишвар имрӯз доир гашт. манбаъ мегӯяд масъалаи асосии музокирот аз саргирии парвозҳо байни ду кишвар буда, ҷонибҳо ҳамкориҳоро дар соҳаи нақлиёти ҳавоӣ баланд арзёбӣ карданд. мо дурнамои барқарор кардани иртиботи ҳавоӣ байни Русия ва Тоҷикистон, масъалаи ташкили парвозҳои содиротӣ аз ҷониби ширкатҳои ҳавоии Русия ва Тоҷикистон ва ҳамкорӣ дар соҳаи истифодаи қобилияти ҳавопаймоҳоро баррасӣ кардем, гуфт агентии федералии нақлиёти ҳавоии Русия. дар ҷараёни ҷаласа тартиби додани иҷозатномаҳо барои парвозҳои содиротӣ тасдиқ карда шуда, ғайр аз ин ниҳодҳо барои имзои як созишномаи дуҷониба дар соҳаи парвоз то соли 2021 омодагӣ мегирад. зикр шудааст ки машваратҳо оид ба барқарор кардани ҳаракати ҳавоӣ байни Тоҷикистон ва Русия идома хоҳанд ёфт. яъне ки дар иҷа бародарони азиз идди шахсият қайд карданд ки ҳоло машваратҳошон то ба охир расидагӣ неста, яъне ки гуфтушуниде ки онлайн гузарондан ҳамин чиз ҳоло ба поён расидагӣ нестай ва дар иҷа қайд накарданд ки оё ба мақсаде омаданд ки парвозҳоро ба мисли пештара мунтазам мекунанд ё ин ки не. ва ин чиз бародарони азиз аз тарафи матбуоти федералии Россия худаш пешкаш шудагиаю нашр шудагиай ва дар чандин сомонаҳои интернетии дигар ин чиза нашр кардан баҳри хоҳишмандону баҳри хонандагон. ва ногуфта намона ки агентии авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода ва аз Федератсияи Россия Александр ҳамин гуфтушунида ба анҷом ҳоло нарасониданд. рӯзҳои наздик шояд боз ягон гуфтушуниди дигар баргузор кунанд, дар уҷа бо ҳаллу фасл кунанд ин масъаларо ки оё дар соли 2021 кушода мешавад ё ин ки пеш аз соли 2021 даромаданд. акнун тамошобинони азиз мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Мираҳмат Фаёзов нависта: салом алайкум бародар, аллоҳ нигаҳбонат боша ҳама вақт. гуфтам як чира аз шумо пурсам бародар, меган рейс Домодедово Душанбе 38 000 рублай. ростай равем гирем, ма дар Челябинском, агар аниқ боша равам. барои ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданат бародари азиз, то бояд аввалан ки ба посольство муроҷиат кунӣ ва шиносномаи худта дар уҷа пешниҳод кунӣ, вале албатта ки ин чизе ки худат қайд кардӣ дуруст аст, яъне ки 38 000 неву ба курси ҳозира агар бигем 35 000 рубла дар бар мегира харидорӣ кардани чипта аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон, чунки чандин нафаро ба мо менависанд дар Инстаграм ё ки дар Телеграм дигар ҷоҳо. мо ҳам суҳбат мешем ва пурсон мешем ки оё нафароне ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омада истодан чиптара чанд сум харидорӣ кардастанд, айни ҳол 35 000 ё ки 34 000 рубля дар бар мегира. Илҳом Остонаев нависта: акай Сорбон аҳамият натаи ака, мо видеоҳои шуморо интизорем. видео аз сари нав мекардӣ ака ва нишон медодӣ та
тарзи билет харидориро аз сайт ва мо дар Москва ягон хешу табори гражданин надорем ва худам гражданин нестам. Оё билет харида метавонем ё ин ки не? аз Москва ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадана дар назар дошта бошӣ ягон намуд гражданство дар кор нест, вале ба фикрам ки ту аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дорӣ ки мисол ту хеши табори гражданство доштагӣ надорӣ ё ки худам гражданство надорӣ, дар Москва қарор дорӣ. Дар ин ҳолат агар ки ту ягон каса ба назди худ даъват карда бошӣ, ана ҳамин ҳукумати Россия худаш тасдиқ кард ки барои баргардонидани мигрантҳо, яъне муҳоҷирон, на танҳо ки тоҷикҳо, балки узбекҳо, қирғизиҳо, қазоқҳо, умуман шаҳрвандои хориҷие ки вориди Федератсияи Россия мешаванд, осонӣ тартиб дод ва гуфт ки баргардонида шаванд ба Федератсияи Россия. дар уҷа роҳош гуфтагие ки чӣ тавр бояд баргардонида шаванд. Яъне агар дар яке аз ширкатҳои сохтмонии давлатӣ ягон каси шумо кору фаъолият куна, мисол мегирем, агар ягон сохтмон рафтесаи дар Россия ки ҳамун сохтмон ба анҷом мерасаву баъдан ӯ бино корхонаи давлатӣ мешавад. Агар шуморо ба ҳамун сохтмон ба кору фаъолият даъват кунанд, дар ин ҳолат шумо метавонед ки бевоситаи гражданстварам ба Россия интиқол дода шавед. Абдураҳмон нависад: салом ака, аблава дар кадом число тамом мешавад ки ба Тоҷикистон бурам? Илтимос бугӯ. Аблава ҳамин моҳ тамом мешавад, яъне ки даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ сезони тирамоҳиш 27 ноябрда аллакай ба анҷом мерасад. Вафоҷон навистай: салом алейкум акаи Сорбон, ман гражданин дорум, метавонам Қирғизистон кати Тоҷикистон бурам. Мутаассифона ба Қирғизистон наметониву, яъне ки Қирғизистон бо ҳудуди Россия парвозҳош кушода ҳастай ба мисли пештара. Лекин ту агар аз Россия ба Қирғизистон бираю ва баъд аз Қирғизистон бӯи Тоҷикистон биём, ин хеле намешава бародари азиз. аз ин роҳи осонтараш ҳамине ки ту ба воситаи падарат ё ки модарат, мисол аҳли оилает ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ва иҳо низ шаҳрвандии Тоҷикистон доранд, метавонӣ ки ба воситаи ҳавоё аз Россия ба Тоҷикистон биёӣ. Баҳодуров нависад: салом ака, граница бо маҳкам мешавад, гапгапае ки бо карантини сахт мекунанд Тоҷикистону Россия. Бародар, хеле гапгапҳо дар байни мардум бисёр аст, барое ки дар ҳамин комментарияҳо ман мехонам ки баъзе ҳамин нафаро қайд мекунанд ки границаҳоро моҳои мартуӣ мекунанд, ва баъзеи дигаро қайд мекунанд ки мақсад дар аввалои соли 2021. Умуман ин гапи мардум ин хел бигирӣ, агар бисёр аст, ба ҳамин хотир оиди карантин кардан ё ки накардан ман ҳичи гуфта наметавонам, вале як барнома кардагиам, гуфтагиам ки ба чӣ роҳҳо маҳдудиятҳо дар Россия ҷорӣ мекунанд. Лаззат ТВ нависад: салом алейкум акаи Сорбон, ман студенти Российской Федератсия, метавонам қатъи ҳамин чартерни рейс Россия равам, дарса ҳамунҷа давом диҳам. Мутаассифона ҳоло намешавад бародар. анами вазорати маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон як қарори нав бировардагӣ оиди студентое ки яъне ҳуҷҷатсупорӣ кардану дар Россия роҳ дода шуданд ба донишҷӯӣ ва иҳо бояд чӣ кор кунанд. узр ки ҳамун фармона ҳоли ман пирратар нахондам, аз худ накардам, ҳамура мехонам ва барномаи ояндада насиб боша мефаҳмонам ки ин студентҳо бояд чӣ кор кунанд, барое ки чандин роҳҳои осонӣ барои ҳамин донишҷӯё дар уҷа қайд кардагӣ ҳастанд. Аҳрор навистай: акаи Сорбон, ҷавоби аблаҳ сукут аҳамият натеҳ. Агар комменти мара хонди, касе чизе мега, фақат раҳмат бугӯ. Тамом. Худованд худ доност, таваккалшон ба Худо. ҷавобтона интизорум. ина бародар ман хондам комментарията, бале дуруст қайд кардаӣ. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар Инстаграм саволотона равон кунед. Дар канали Юристиҷа обуна шидана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.